имсол наврасону ҷавонон ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. Дар ин бора қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон қарори раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода низ дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон барои соли 2022 ба имзо расид. Тибқи ин қарор бо мақсади дар сатҳи зарурӣ омода намудани иншооти истироҳатию солимгардонӣ ва ташкили истироҳати кӯдакону наврасон ҳайати вилоятии тобистон 2022 низ тасдиқ карда шудааст. Барои анҷом додани ин корҳо ҳоло дар истироҳатгоҳҳо корҳои омодагӣ ҷараён дорад. Албатта оиди ин масъала корбарӣ рафта истодааст. Масалан мутасаддиёни мо дар лагерҳои ҳудуди ноҳияи Бобҷон, Гафуров, Гулистон, Ҷаббор Расулов омодагии онҳоро рафта дида, омодагиашона диданд. Корҳо идома дорад. Онҳо кӯшиш карда истоданд ки то вақти истироҳати ҳамин каникули тобистонаи бачаҳо омодагиро дида ба қабул омода шаванд. тавре иттилоъ дода шуд, соли ҷорӣ 18 истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ ба қабули наврасону ҷавонон омода карда мешаванд ва дар маҷмӯъ 70 000 нафар ба истироҳат ҷалб карда мешаванд. Барои дар сатҳи хуби омодабошӣ қарор доштани истироҳатгоҳҳо имрӯз корҳои омодагӣ ҷараён дорад. тавре имрӯз мушоҳида карда шуд, дар истироҳатгоҳи вохӯрии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корҳои рангуборкунӣ ва муҷаҳҳазгардонии бино идома дорад. аз рӯи нақшаи пешакӣ имсол дар вилоят 18 лагерҳои берун аз шаҳрӣ бояд фаъолият намоянд ва бештар аз 70 000 кӯдакону наврасон дар ҳамаи намуди лагерҳо ба истироҳат фаро гирифта шаванд. Масалан, на танҳо лагерҳои берун аз шаҳрӣ, лагерҳои истироҳати меҳнатӣ, лагерҳои назди мактабӣ, лагерҳои варзиши беҳдоштӣ ва лагерҳои солимгардонӣ барои синфҳои 9-10 амал менамояд ва мо кӯшиш карда истодаем ки ҳарчи бештар кӯдакону наврасон ба истироҳат ҷалб карда шаванд. дар қарори раиси вилояти Суғд омадааст ки раисони шаҳру ноҳияҳо вазифадор карда шуданд то санаи 1 июн корҳои таъмиру сохтмон, муҷаҳҳазгардонии биноҳо, майдончаҳои варзишӣ ва ҳавзаҳои шиновариро ба анҷом расонанд. барои анҷом додани ин масъала аллакай корҳо дар сатҳи хуб ба роҳ монда шудааст. ба иттилои масъулин соли 2020 дар пайи хуруҷ ёфтани пандемия аз COVID-19 наврасону ҷавонон ба истироҳат ҷалб карда нашуданд. соли 2021 бошад, қисман дар 12 истироҳатгоҳҳо наздик 60 000 тавонистанд ба истироҳат фаро гирифта шаванд. ҳоло дар вилояти Суғд 21 лагер фаъолият менамояд ки тибқи нақшаи пешакӣ соли ҷорӣ 18 адади он фаъолият менамояд. бояд гуфт ки истироҳат дар лагер аз санаи 10 июн оғоз гардида аз 2 то 6 бастро дар бар мегирад. гузориши Шамсиддин Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои Бардома Иттилоъоти имрӯз.